Ассалому алайкум бардорини азиз, хуш омадед ба канали RAHSH TJ. Бардорини азиз, дар имзо навор 12 та хона, замин ва квартираҳои фуруши арзон дорем. Бардорини азиз, видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментаре нависем ки ба шумо чӣ хеле замин, хона, квартира дар кор ма ба шумо ёфта пешниҳод мекунем. Бардорини азиз, агар шумо ҳама хел хонаи фурушӣ дорем, ки замин ёки квартира, ки мошини фурушӣ, дар номерои имо WhatsApp ро ки бо мо тамос гирем ва маслиҳат мекунем. Дар видеои оянда пешкаши харидорро мекунем. Дӯстони азиз, курси имрӯза бошад 1000 рупи баробар аст ба 154 сомонию 80 дирам. Аз шумо хоҳиш мекунем ки видеонавори моро падилиса кунем, бошад наворо сар мекунем, рафтем. Якам хонаи фурушӣ. Якам хонаи фурушӣ мо бардорини азиз қарор дорад дар ноҳияи Данғара, бардорини азиз, дар деҳаи Саргазон, дар 8 сотиқ замин 3 дар хона кардага. Бардорини азиз, хона дар теза часпондага, фақат як рангу буруш мондагия хитом мекунем. Об светаш аст, баня, ҳуҷҷатхона, калидор, ҳаммом ҳамаш аст. Як хати дига ҳам аст. Дар кӯчаш санг шабен рехтага дар тарафи хона маҳкама. бардорини азиз, камтар ам рангу буруш мондагия хитом мекунем. нархаш дӯстон арзона 120,000 сомона. бо кадоми харидори аниқа гуфтага, бо наличи арзона мекунем гуфтага, муомила мекунем. рақамҳои ака дар рӯи экрани шумо бардоред, рақамҳои WhatsApp ва рақамҳои Тоҷикистон шама ҳаста метавонед маълумоти пураша гирем. бардорини азиз, марҳамат, ногуфта намонад ки агар шумо ҳама хел хона доред, ёки замин, квартира, ки мошин, дар номерои имо WhatsApp ро мекунем. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки пешкаши харидорро мекунем. мегзарем бардорини азиз ба деюм замини фурушӣ. деюм замини фурушӣ мо бардорон қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, дар Раисавет, дар Ойкамар, бардор дар наздики хелебзавод, водии Зарин. ҳамин хел маълумот 8 сотиқ замин бардорин азиз, як кама сангам дар ҳамҷа рехтагигаи замин, ҳуҷҷатҳош соза гуфтага барои хона кардан мешавад. дар ҳамсоё, яъне ки дар инҷа зиндагӣ кардида замин барои хона кардан мешавад. 8 сотиқ заминай ва як кама сангам бурда рехтага. бардорин азиз, нархаш 28000 сомона. бо кадоми харидорай, бо 3000 дигар бо арзона мекунад, барои ки срочнаи замина зарур мондагӣ мега. рақамҳои Россия, рақамҳои Тоҷикистон аст, имо, WhatsApp, Viber дорам, метавонед занг занед, дига маълумотша гирем. мегзарем бардорон ба сеюм хонаи фурушӣ. хонаи фурушӣ қарор дорад бардорини азиз дар ноҳияи Ховалинг, пеши балинсада. бардорини азиз, яъне ки ҷои хубдай лави дайро, рави обдай, дар наздикиш мактаб, бозор ҳаста гуфтага, дар лаби обай. бардорини азиз, дача ҳисоб мехӯрад. 15 сотиқ замин дорад, 7 дар хона кардаги аст. хона детажа, бардорини азиз, ремонтуш беҳтарин кардаги, об светаш ҳастай, подвал, ошхона, ҳаммом, ҳуҷҷатхона дарунушда ҳаста, беруниам дорад. дарунушам карда, берунушам кардагиам, гирди хона маҳкама дароза дадагиай, 1 метаж полни худ ремонт кардаги дорад ва болош камтар ремонтуш нопура 2 метажаш. ина бардорини азиз, рақамошон дар рӯи экрани шумо. нархаш 430,000 сомона. бо хона варианти алишиам дорад. ба ягон хонаи заминӣ ё квартира дар Душанбе бошад, алиш мекунем гуфтага, маслиҳат мекунем. рақамҳои ака дар рӯи экрани шумо бардорини азиз, метавонед дига маълумотша гирен. хона беҳтарин барои зиндагӣ кардан тайёра, лабушда об поб ҳамаш ҳастага, бе ягон камбудияй. марҳамат, маълумоти бештарша гирен. дӯстони азиз, лайкотона дареғ надорем. дӯстон, чӣ хонае ки далакора дар комментаре нависен, видеои моро падилиса кунем. мо дар видеои оянда хонаи гуфтагитонам пешкаш дом мекунем. мегзарем ба чорум квартираи фурушӣ. чорум квартираи фурӯш мо бардорини азиз, дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар пойтахт, дар пеши корвон. бардорини азиз, фирдавсӣ як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 34 квадрати метр, об свет дорад, ремонти беҳтарин кардага, лестница ҳастай, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом ҳамаша кардага. дар квартира ҳоли ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нестай. квартира мефурӯшем гуфтага. бардорини азиз, нархаш 150,000 сомона. бо кадоми харидора бардорини азиз, метавонед дар ҳамин рақамҳо занг зада маслиҳат кунед, нархитона гап занед, бошад наворона давом медем. марҳамат. мегзарем ба панҷум замини фурӯшӣ. панҷум замини фурӯшӣ мо бардорини азиз, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар лави роҳи калон қарор дорад. 6 сотиқ замини холияй барои хона кардан тайёрай, яъне ки ҳуҷҷатош 100% гуфтагаи соҳиб бош. нархаш 29000 сомона. бардорини азиз, кадоми харидора бо арзона мекунем гуфтагиай, бо алишам мешавад, ба ягон мошинам алиш мешавад. ягон мошин дошта бошен, вариантҳои худтона пешниҳод кунед. агар ҳамин замин дар кор бошад, ба мошинам алиш мешавад. рақамошон дар рӯи экрани шумо. бардорини азиз, маълумоти бештара метавонед аз ҳамин рақамҳо гирен. ҳуҷҷатош 100% тайёра гуфтага. марҳамат. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ.
шашум квартираи фурӯши мо бардорӣ аст. Инам дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Дар Шоҳ Мансур бардорӣ аст. Маҳаллаи Мирзобек. Як хонага квартираи дар 8 этаж қарор дорад. 32 квадрати метрай. об светш аст, ошхона, ҳаммом. Хулоса ҳамаи чиза дора уфтагия. Спални, гарнитур, кухни, холодильник, кондиционер, стиральни машина, телевизор. яъне ки хона бо ҳамаи чизои чораш фурӯхта мешавад. Оби гармам ҳастай, об ҳастай, оби хунукам гармам ҳамаш қоида гуфтага бардорӣ азиз. Новостройкай нархаш 210 000 сомонай. Бо кадоми харидори аниқай бо муомила мекунем гуфтага. рақамошон дар рӯи экрани шумо бардорӣ азиз. метавонед маълумоти бештарша ҳамин рақамҳо гирен. лайкотуна дариқ надорем дӯстони азиз. Я лайки бепул агар имконият боша барои мо монен. Чӣ мошине ки далакора ки хона далакора дар видео нависед мо пешкаштон мекунем. мегзарем барадорон ба ҳафтум замини фурӯшӣ. ҳафтум замини фурӯшӣ мо бардорӣ азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар ноҳияи Вахш бардорӣ азиз. яъне ки маҳаллаи деҳаи ҳаёти нав гуфтага участкаи 20 солагӣ бардорӣ азиз. 8 сотиқ замина бо яъне ки уже девораи хона бардоштагия, яъне ки фақат болошам мечаспонем. проекти хона тайёр аст дӯстони азиз. 8 сотиқ замин. нархаш 60 000 сомонай. бо кадоми харидори аниқай бо арзонам мекунем гуфтага, муомилаам мекунем. рақамҳои ака дар рӯи экрани шумо бардорӣ азиз. хона қатъи ҳамин замин арзонам метавонен маълумоти бештарша гирен. марҳамат бошад наворумад давом медиҳем. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. ҳаштум квартираи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд дар 19 микрорайона бардорӣ азиз. пеши бозори ҷумъа бозор бардорӣ азиз. яъне ки ҷумъа бозор пеши прачкаи Юнус, яъне ки пеши раҳи калон гуфтагиай. як хонага квартирае дар 5 этаж қарор дорад. доми 9 этажаи бардорӣ азиз. 32 квадрати метрай. об светш, ошхона, ҳаммом ҳамаш қоидави. ремонти беҳтарин кардага гуфтага ҳисоби, яъне ки ремонтам дора. оби гарм ҳамаш қоидави. нархаш дӯстони азиз 205 000 сомона. бо кадоми харидори аниқа гуфтага, бо муомила мекунем, яъне ки рақамошон дар рӯи экрани шумо бардорӣ азиз. хай бо нашуд арзон маълумоти бештаршава мегирен. шаҳри Хуҷанд, райони 19 микрорайон. мегзарем дӯстон ба наҳум хонаи фурӯшӣ. наҳум хонаи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Фархор бардорӣ азиз. дар 3 сотиқ замин 3 дар хона кардагӣ тайёра. хона ремонт кардага бардорӣ азиз. хона ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом дорад ва аловхонаи берунам дорад. танур, ҷои нонпазиам дора уфтага. хона дар пеши лаби ариқда қарор дорад. лаби обдай бардорӣ азиз. нархаш 130 000 сомона. бо кадоми харидори аниқа гуфтага, бо арзон мекунем. кадом маҳалла, кадом район бардорӣ азиз. аниқ мода маълумотша пешниҳод кардагӣ нестанд. хай кадомитон ай ноҳияи Фархор хариданӣ бошен, метавонед дигар маълумоти пурраша гирен. марҳамат. мегзарем бардорон ба даҳум квартираи фурӯшӣ. даҳум квартираи фурӯшӣ бардорӣ азиз қарор дорад дар шаҳри Турсунзода бардорӣ дар Регар, дар райони Исмоили Сомонӣ гуфтага, пеши ресторани Суруш, раҳи калонда қариба бардорӣ азиз. квартираро барои худам кардаган гуфтага, тайёр ремонтша нав харидаган бардорӣ азиз. яъне ки ремонтша ҳамашона хушон кардаган. новостройка як хонага квартира дар 6 этаж қарор дорад. 40 квадрати метр. неки метавонед ки документагам кунед ҳамин хонара. об светш ҳастай, ремонти беҳтарин кардагиай. нархаш бардорон 220 000 сомона. бо кадоми харидори аниқа гуфтага, бо муомила мекунем. дар қарибиш мактаб, садик ҳамаш гастага, яъне ки варзишгоҳ ҳамин хел чизоам ҳаста гуфтага. маълумотчаро хел партуфтагиан. рақамошон дар рӯи экрани шумо бардороне ки хоҳиш кардам ки ай шаҳри Регар, ай Турсунзода, яъне ки ҳамин квартиромони марҳамат ина шумо да варианти хуб метавонед дигар маълумоти пурраша гирем. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. 11 хонаи фурӯшӣ мо бардорӣ азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар бардорӣ азиз. дар ғайрат дар 7 сотиқ замин 6 дар хона кардагӣ аст. хона хай ремонт кардагиай. об светш ҳастай, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳам беруниам дорад, яъне ки дарундам мафкирм кардагиан гуфта соҳибуш. гирди хона маҳкамай, дарахтои мевадиҳандам шинондагиай бардорӣ азиз. нашуд ҳуҷҷатош гуфтага, ягон парво накунам, ҳуҷҷатош 100% хона фақат фурӯхта мешавад, алиши намешавад. беҳуда занг назанам. нархаш бардорон 215 000 сомона. бо арзонам мешавад, муомила мекунем гуфтага. 7 сотиқ замина 6 дар хона дар лави раҳ дай. марҳамат дигар маълумотша гирем. мегзарем ба 12 хонаи фурӯшӣ.
12 хонаи фурӯши мо бардорни азиз қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб бардорад дар қитъаи 6-ум қарор дорад. Хона 6 сотиқ заминаи 5 дар хона кардагай. Хона ремонт дорад, баъдан ремонташ нав кардагай. об светаш ҳастай, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳамон гирди хона маҳкамай. дарахтои мевадиҳанда дорад ва чойлоби ангурам дорад, баъдан даврӯза гирдаш маҳкам. хона барои зиндагӣ кардан ҳамаи шароитош кардагай, яъне ки хона абой задагай, бе ягон камбудияй, ҳамааш замонавӣ. нархаш бародарон 210 000 сомонай. Бо кадоми харидори аниқай гуфтагай, бо муомилаам мекунем, арзонам мекунем. рақамошон дар рӯи экрани шумо, маълумоти бештарша метавонем дӯстон ай ҳами ака гирен, марҳамат. ин буд 12 хона ва заминои фурӯши мо. агар шумо ҳами хеле хона, замин, квартира ки мошин дорен, метавонен дар номерои имои ватсапи мо роя кунем. мо дар видеои оянда реклама мекунем, бардони азиз, пешкаши харидорон мекунем. то видеои оянда дӯстони азиз, худо нигаҳбони ҳамаи шумо. хайр.